Саволи баъдӣ. Ассалому алайкум, доктор. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Номи ман Абдурраҳим. Ман аз Ӯзбекистон ҳастам. Дар синфи 8 мехонам. Саволи ман ин аст ки оё ман метавонам ба духтарони ҳамсинфам ё ба дигар духтарон салом диҳам? Саволи ба ин монанд аз Муҳаммадхон омадааст, ки дар шаҳри Ню-Йорки има зиндагӣ мекунад. Оё барои марди мусалмон ҷоиз аст, ки ба зан ё духтаре, ки номаҳрам аст, салом диҳад? То он ҷое дар мавриди салом омадааст, биёед аввал оиди қоидаҳои умумии салом додан суҳбат кунем, баъдан ба савол бармегардем. Аллоҳ дар Қуръон дар сураи Анъом, сураи 6, ояти 54 мефармояд: وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ. Ки ҳар гоҳ касоне ки ба оёти мо имон доранд назди ту оянд, бигӯ ассалому алайкум, салом бод бар шумо. Пас Аллоҳ хело дақиқ кардааст дар Қуръон дар сураи Анъом, сураи 6, ояти 54. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ. Ки ҳар гоҳ касоне ки ба оёти мо имон доранд назди ту оянд, бигӯ ассалому алайкум. Ин маънои онро дорад, ки шуморо зарур аст вақте мусалмонеро вомехӯред, бояд ба онҳо салом диҳед. Аллоҳ инчунин дар Қуръон дар сураи Нисо, сураи 4, ояти 86 мефармояд: وَإِذَا حُيِّتُمْ بِتَحِيَّةٍ بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ كُلَّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Ҳар гоҳ бо дуруди самимона ба шумо салом гӯянд, шумо посухи беҳтар ва ё ҳаммонанди он бигӯед, чаро ки бетардид Аллоҳ таоло ҳамвора ба ҳар чизе ҳисобгар аст. Аллоҳ дар сураи Нисо, сураи 4, ояти 86 мефармояд: وَإِذَا حُيِّتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ كُلَّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Маънояш ин аст, ки ҳар касе самимона ба шумо салом гӯяд, шумо посухи беҳтар бигӯед. Барои мисол, агар ягон нафар ассалому алайкум бигӯяд, шумо бояд бигӯед ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Агар нафаре ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бигӯяд, шумо бояд бигӯед ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шумо бояд ҷавоби беҳтаре бидиҳед ё ҳадди ақал монанди он ҷавоб гӯед. Агар нафаре ба шумо гӯяд ассалому алайкум, шумо ва алайкум ассалом гӯед ва ин калимаҳо аз таҳти дили шумо ояд, ин беҳтар аст. Ҳатто ба нафаси аз таҳти дил ин беҳтар аст. Пас Қуръон мегӯяд, ки агар нафаре ба шумо самимона салом дод, шумо бояд боз ҳам беҳтар ҷавоб гӯед ё ҳамонанди он. Агар нафаре бигӯяд ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, агар шумо беҳтар карда наметавонед, пас ҳадди ақал бигӯед ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ин аст дастурамале, ки дар Қуръон зикр шудааст. Пас салом додан ва оғоз кардани салом ин мустаҳаб аст. Лекин агар як нафар ба шумо салом дод, ҷавоб додани беҳтар ё ҳадди ақал ҷавоб додан монанди он фарз аст. Акнун ин ҳукме, ки дар Қуръон омадааст ва чандтои дигар ҳадисе ҳаст, ки оиди ин суҳбат мекунад, дар умум дар ҳолате аст, ки агар марди мусалмон ба як марди мусалмони дигар салом диҳад ё зани мусалмоне ба як зани мусалмони дигар салом диҳад, то он ҷое ки ба салом додани ҳамҷинси худ рабт дорад, шумо онро шурӯъ кунед, ин мустаҳаб аст. Агар ягон нафар салом дод, шумо бояд беҳтар ё монанди он ҷавоб бидиҳед. Ё ин ки агар ҷинси муқобил бо ҳамдигар маҳрам бошанд, барои мисол писар бо модар, бародар бо хоҳар, агар онҳо номаҳрам бошанд, ҳукми он дигар аст. Агар онҳо аз ҷинси муқобил вале маҳрам бошанд, ҳукм якхела аст. Мард бо марду зан бо зан аст, салом медиҳад. Аммо ҳукме, ки барои салом додани ҷинси муқобил, ки номаҳрам ҳастанд, дигар аст. Ин ҳукм умуман барои нафарони ҳамҷинс ё ҷинси муқобил, ки маҳрам ҳастанд. Агар онҳо аз ҷинси муқобил бошанд, ки маҳрам набошанд, пас ҳукм дигар аст. Ва ин саволе буд, ки гуфтанд: ман дар синфи 8 ҳастам, оё метавонам духтаронро дар синфамон салом диҳам? Метавонам онҳоро салом гӯям? Ё марде, ки пурсид, ки оё метавонад марди мусалмон бо зани номусалмон салом диҳад? То он ҷое, ки онҳо номаҳрам бошанд, ҳукми дигар дорад. Вақте ки савол ба имом Молик Аллоҳ раҳматашон кунад, дода шуд, ки оё мард метавонад ба зан салом диҳад ё ин ки оё мард метавонад ба зане ки номаҳрам аст салом диҳад. Ӯ гуфт: то ҷое ки салом додан ба маҳрам аст, ҳукми он ҳамон ҳукме аст, ки мард ба мард салом медиҳад ва зан ба зан. Аммо агар дар мавриди салом додани мард бо номаҳрам бошад, агар он зани калонсол бошад, ягон мушкилӣ нест, ин ҷоиз аст. Аммо агар зани ҷавон бошад, ман онро намеписандам. Ҳамин савол инчунин ба имом Аҳмад ибни Ҳанбал дода шуд, ки оё марди мусалмон метавонад ба зани номаҳрам салом диҳад? Ӯ ҷавоб дод, ки агар он номаҳрам зани калонсол бошад, ин ҷоиз аст. Дар ин ягон ҳароме нест, аммо агар ӯ зани ҷавон бошад, салом набояд дода шавад. Пас вобаста ба ин ҳукмҳо мо медонем, ки агар ҷинси муқобил номаҳрам ва калонсол бошад, пас ягон мушкил нест. Аммо агар он зани ҷавон бошад, барои пешгирӣ кардани фитна онҳо бояд салом надиҳанд. Инчунин ин савол ба имом Нававӣ дода шуд. Имом Нававӣ низ ҳамон қавлро гуфтанд: агар мард ба номаҳрам салом диҳад, ки калонсол бошад, он ҷоиз аст, ё ин ки зан марди калонсоли номаҳрамро салом диҳад, ин ҷоиз аст. Лекин агар мард ба зани ҷавоне, ки номаҳрам аст, салом диҳад, ин ҷоиз нест. Ва агар ки салом дод, барои зани ҷавон ҳаром аст ҷавоб додан. Ба ҳамин монанд, оё зан метавонад ба марди ҷавон, ки номаҳрам аст, салом диҳад? Ҷавоб не. Барои зани мусалмон ассалому алайкум гуфтан ба марди ҷавон иҷоза нест. Ва агар ки салом дод, барои мард иҷоза нест, ки ҷавоб бидиҳад. Ин ҳаром аст барои хавфи фитна. Баъд имом Нававӣ мегӯянд, ки агар зан ба гурӯҳе аз мардон салом диҳад ва он ба як нафари хос равона нашуда бошад, пас ба зан иҷоза аст, ки ба гурӯҳе аз мардон салом диҳад. Ба ҳамин монанд барои мард, ки ба гурӯҳе аз занҳо ассалому алайкум гӯяд, агар ба ягон нафари хосе равона нашуда бошад, ҷоиз аст то он ҳадде, ки ягон фитна набошад. Пас агар шумо ба гурӯҳе аз занҳо салом диҳед ва хавфи фитна набошад, ин ҷоиз аст. Аммо дар умум барои мард салом додан ба зани ҷавон ин ҷоиз нест, чун хавфи фитна аст. Ва агар нафаре ба зани ҷавон салом диҳад, ӯ бояд ҷавоб надиҳад. Агар номаҳраме ба зани ҷавон салом диҳад, ӯ бояд ҷавоб надиҳад. Ба ҳамин монанд зан бояд ба марди ҷавон салом надиҳад. Ва агар ӯ салом дод, мард бояд ҷавоб надиҳад барои фитна нашудан. Ин аст аҳкоме, ки аз тарафи уламо зикр шудааст. Пас дар ин маврид умуман номаҳрам бояд ба номаҳраме, ки аз ҷинси муқобил ва ҷавон аст, салом надиҳад, магар ин ки агар гурӯҳе аз онҳо бошанд ва хавфи фитна набошад. Пас агар шумо рафта истода бошед ва гурӯҳе аз занҳо бошанд ва фитнае набошад ва шумо салом диҳед, мушкиле нест. Аммо агар дар танҳогӣ бошад, барои мард ва зани мусалмон, ки ҷавон ва номаҳрам бошанд, салом додан ҷоиз нест ва ҷавоб додан низ иҷоза нест. Умедворам, ки ин ҷавоб ба саволи шумо аст.